салом бинандагони азиз, барномаи навбатии Instaface-ро аз сомонаи оилати ҷ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншоҳ. бо гузашти қариб 3 моҳ аз марги фоҷиавии як ҳунарманди ҷавони тоҷик Дамирбек Олимов, ду ҳунарманди ҷавони тоҷик Нигина Монқулова ва Мубориз Усмонов марсияро дар марги ӯ бо номи ёдгорӣ сабт ва дар YouTube нашр карданд. ин таронаро ки бо як лаҳни пур аз ғам ва зери оҳанги маҳзун иҷро шудааст, дар чанд соати аввал танҳо дар YouTube канали тамошо зиёда аз 20 000 нафар тамошо карданду дар YouTube канали Мубориз Усмонов бошад дар 3 рӯз зиёда аз 200 000 нафар тамошо карданд. ин таронаро тамошобинон баҳои баланд дода таронаи беҳтарини ҳафтаи гузашта эълон карданд. Нигина Монқулова овозхонест ки дар роҳи Дамирбек Олимов ба сӯи қуллаҳои шӯҳрат дар эстрадаи тоҷик маҳз аз иҷрои дуэти Кабутар бо Нигина оғоз ёфта буд. Мубориз Усмонов бошад яке аз беҳтарин дӯстони Дамирбек Олимов буд. Фараҳманд Каримов яке аз ҳофизони ҷавонест ки тавонистааст бо таронаҳои ошиқии худ ба дили мардум роҳ ёбад. таронаҳои ӯро новобаста аз ҷавониаш нигоҳ накарда дар YouTube миллионҳо нафар тамошо карданду баҳои баланд додаанд. вақтҳои охир мухлисони ин ҳунарманд бо сабаби дигар барои саҳна набаромаданаш дар сомонаи интернетӣ овоза карданд ки Фараҳманд пас аз хизмати ҳарбӣ сарояндагиро бас намудаасту аз рӯи ихтисоси таҳсил кардааш ба кор шурӯъ намудааст. Фараҳманд Каримов ҳангоми суҳбат бо мо оиди ин овоза чунин гуфт: ин овоза ягон асоси воқеӣ надорад. ман ҳеҷ гоҳ мухлисони худро танҳо намегузорам. ман ҳар яку яки онҳоро дӯст медорам. онҳо танҳо рӯзҳои наздик таронаҳои нави моро интизор бошанд. ман ҳатман бо таронаи нави худ ба назди мухлисон бармегардаму хотирои онҳоро шод мегардонам. Садриддин Наҷмиддин яке аз таронаҳои маҳбуби кишвар ва берун аз он аст. Садриддин айни ҳол бошад дар Нью-Йорк бо аҳли оилааш зиндагӣ дорад. имрӯзҳо гапо овозост ки гӯё Садриддин ҳамроҳи зану фарзандонаш ба Тоҷикистон бармегашта бошад. Садриддин дар сомонаи Facebook дар мавриди чунин овозҳо ки дубора ба Тоҷикистон бармегардад ё на чунин навиштааст: айни замон бо аҳли оилам дар шаҳри Нью-Йорки Амрико умр ба сар мебарам. фарзандонам дар ин шаҳр таҳсил мекунанд ва кору фаъолияти худам низ дар ҳамин шаҳр аст. дар мавриди кай ба Тоҷикистон рафтам ҳаминро гуфтанӣ мехоҳам ки инро вақт нишон медиҳад. ватан азиз аст ва хоки он аз 100 зару зевар болост. рӯзу соаташ расад, ҳатман ба ватан бармегардам. Мино яке аз савандаҳои шинохтаи кишвар аст ки ҳамагон ошиқу суруди таронаҳои ӯ ҳастанд. тавре мушоҳида карда мешавад, як соли охир қариб сарояндаи дӯстдоштанӣ мисли солҳои пешин фаъол нест. ин боиси сар задани чандин овозаҳо дар сомонаи интернетӣ гашт. яке мегӯяд ки Мино шавҳар кардааст, дигаре мегӯяд ки Миноро аз саҳна дур карданд. севуми сабаби камнамо шудани Миноро дар куч бастнаш ба кишвари Амрико рабт намедиҳад. сарояндаи ҷавону хушовоз Мино ба овозҳои мазкур чунин посух дод: ман тарки саҳнаву шавҳар накардаам. сабаби як сол суст шудани фаъолияти худро худам низ шарҳ дода наметавонам, вале ба хулосае омадам ки зудтар аз паи кор шуда чун пештара бо сурудҳои тару тоза, клипҳои ҷаззоб ба стили наву муосир мухлисонам ба ваҷд биёрам. умедвор ҳастем ки рӯзҳои наздик Мино бо таронаҳои нави худ хотири мухлисонашро шод мегардонад. пас аз танаффуси зиёд гурӯҳи овоздори Ғарибшо компания бо ду саҳнаи нави худ таби ҳаводорони худро шод карданд. YouTube канали Равшан Анаев ду саҳнаи нави ҳаҷвинигори шинохтаи тоҷик Ташриф Халилов ва Ғарибшоро нашр намуд ки дар тӯй сабт шудаанд. саҳнаҳоро Ташриф Халилов ва Ғарибшо бо услуби миниатюра таҳия мекунанд. барои мисол дар як миниатюраам онҳо фарқияти оиладоршавии ду наслро чунин баён мекунанд: ҳоло бачаҳо бисёр хушбахт ҳастанд, зеро волидон ба онҳо 10 духтарро пешниҳод мекунанд ва ин мегӯянд ки интихоб кун. вале дар замони пеш ҷавони 25-соларо падараш мегуфт ки пагоҳ тӯй дорӣ. қобили зикр аст ки ба ҳар наве ки бошад дар саҳна будани гурӯҳи овозадори Ғарибшо компания бар нафъи ҳаҷви тоҷик аст, зеро ин гурӯҳ аз ҷумла камтарин гурӯҳҳое аст ки бо ҳаҷвнигор гуфтани намояндагонаш шарм намедорӣ.
Kelinchakay imroza kelincha miyomadiyan ku. Xushtomona ochcha beguftiyan. Namurad ino akıl. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуртон гардондем. Моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.